Yo, Ralik Team Records дае бо додари дига да барам бо трек да бораи ишқи ту камбағали ошиқа ҳаёт да кашти ту сӯзонди шикасти раҳи бад равон кадима омарам безошида иқа ғами дарди хурдагима ба кадом гуноҳмай ба кадом сабабай ба кадом сабабай орзуум хати ту будан нашиданам али аз салима дига кас шитирам да дига бағали бегона гаштему бариам дигар девона будем шабу рӯз мон як ҷоя буд мо дурай хона будем чӣ бало зад ҳарди мора шитира бера ҳака чӣ мара ошиқи пива бикан як майда ҳакат шитира алишкат суму мошини ресторан тиклен то таштад мекни маштад мекнем бан ки бизанам дур шавай мағзи сарим ёди ишқит мада дар кор нест омадани пирсидани бахшишит мада ячи дар кор буд хатит будан то охира ишқанги сагим кад баста гарданим занҷира ки давон тай тирезад мерафтим биним та ва пацани бой набудим тестуй када гирим та тирам ждад накади партофтим ки камбағалим вайберда ҳар шаб дига касам мегум ҷона ассалам аёд наброр ишқераки саршид бе романтика ки тии духтари тоза сахапин маи бавника дур кади май духтаро дур кади май пиони неки хидд наздик шиди аймада бадтар ҳароми намегум наметонам намегум бетр намешаи дили хинк шида рӯзе бетрам гармеша одат кадан дар корай ба и ҳаёти навом ба и шишаи шароб ба и азоби ғамам ай пиши туи ҳаромҳо зима дига шидам ай ғаму дарди ту бовар ки монда шидам чӣ хефамонам та ки тирама дӯст медорам натури ёрост мегум ай ғаму дардит безорам гӯш наки гапи мардума биё бесак да барам иншоллоҳ мешава рӯзе бишай ту ҳамсарам тақдир курист ки як бор дар рӯи ма биханд охи чӣ ко кунам мара накаду писанд безор шидам ай рафтан тарафи 64 зора кадам мегум та мара гӯш кути я бор гунагорам боши охи ҳаму хелам мекнем зорат чӣ ва намефаҳмим ай хадар хондум даборат чӣ ва и қаранҷу ғама дидам ай пиши ту ҳаму хелам намефорам дур бошам ай пеши ту да дилам гап намона мехонам то вақте ҳастӣ дамаи ҳама болову да дигаро ту пастӣ аёд наброр ишқераки саршид бе романтика ки тии духтари тоза сахапин маи бавника дур кади май духтаро дур кади май пиони неки хидд наздик шиди аймада бадтар ҳароми намегум наметонам намегум бетр намешаи дили хинк шида рӯзе бетрам гармеша одат кадан дар корай ба и ҳаёти навом ба и шишаи шароб ба и азоби ғамам ҳатто диди чашми сирхма раҳмат наёмад кай меша ки ҳама бига нилуфарш омад ма интизори рӯзои хушбахтии ҳардумон чӣ гапое гуфти дарум гапой мада дилармон паси то бути хушбахти ашқезони бефоида иқа бадбахтиву беҳолии ма ту дафорида иқа ма ашқезондум як бор нагуфти ки хаб кадуди ҳаром да дурун бо ту дарда зиёдтар кил ома дигар чӣ бугум та нафаҳмиди ба ягон чӣ реп хондуму хатрои кадом дар ҷавобу шичи ай дилут ронди мара ҷо кади ишқи сум дора худоя бараҳи бад набар ояндаи марра ошиқа ишқи чӣ надид беғарзи бевафои ҳар ошиқ да дилаш дора ҳаваси хушбахтии ма фақат як орзу дорам зора мекунам худора ки нилура баргардона хушбахт бишавем як ҷоя аёд наброр ишқераки саршид бе романтика ки тии духтари тоза сахапин маи бавника дур кади май духтаро дур кади май пиони неки хидд наздик шиди аймада бадтар ҳароми намегум наметонам намегум бетр намешаи дили хинк шида рӯзе бетрам гармеша одат кадан дар корай ба и ҳаёти навом ба и шишаи шароб ба и азоби ғамам Team Records present. Yo, Ralik